бо арзи эҳтиром салом арз медорем ба шумо тамошобинони азиз. барномаи навбатии авранг аст. манзури шумо ёдрас мешавем. мақсад аст таҳияи барнома санҷидани донишу заковати иштирокчиён дар соҳаҳои гуногун ва ҳамзамон таъмини фароғати шумост. бо мо бошед. баъд аз чанд лаҳза қаҳрамонони барномаи имрӯзаро ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. сароянда манижаи сабо. мегузарем ба бахши аввали барнома. рафти ин бахшро ба шумо мефаҳмонам. дар дасти ман лифофаҳо ҳаст, чӣ гуна ки шумо дида истодаед, ва дар дохили ин лифофаҳо калимаҳо ҷой дода шудаанд. ҷавоби яъне ҷумлаи дурустро бояд пайдо бикунед. ҷумлаи дурусте ки дар дасти мо аст. 1 дақиқа фурсат дода мешавад. ман барои ин шарт ба шумо барор мехоҳам. бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1 2 3 фурсат рафт. манижаи сабо, шумо чӣ гуна ҷумларо омода кардед? маромад мешунавем. муаррифкунандаи шахсият зиндагӣ ширинии сухан дар ин аст. агар ҷавобатон нодуруст бошад? чӣ мешавад? агар нодуруст бошад ҳеҷ чиз намешавад, вале мағлуб мешавед дар бахши навбатии мо. фикр мекунам ки дуруст аст. яъне фикр мекунед ки ҳамин аст. ҷавоби дуруст яъне ҷумлаи дуруст аниқтараш чунин буд: ширинии зиндагӣ дар сухан аст. сухан ин муаррифкунандаи шахсият. бинандагони азиз, баъд аз чанд лаҳза мегузарем ба бахши навбатии барнома. бахши навбатии мо чунин аст ки мо ба шумо ҳоло садоҳоро пешниҳод мекунем. садоҳо аз яке ҳунармандон, аз яке шоирон, нависандагон, воқеан як нафари шинохта ба самъатон садоҳоро мерасонем. шумо бояд пайдо бикунед, бигӯед ки ин садоҳо садоҳои кӣ ҳастанд, чӣ гуна шахсиятҳо ҳастанд. маълумат садои аввалинро ба манижаи сабо пешниҳод мекунем. рафиқони азиз ва меҳмонони муҳтарам, рухсат диҳед ба халқи қаҳрамон ва эҷодкор бинобар меҳрубониҳои пай дар пай ба ман нишон додаашон ташаккури самимонаи беандоза ва миннатдории бепоёни худро арз намоям. саломат бошед. ташаккури зиёд. ман фикр мекунам ки ба манижаи сабо шояд камтар душвортар бошад. ба шумо 15 сония фурсат дода мешавад. бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1 2 3. фикр мекунам ки ман наёфтам. ҳоло фурсат доред, аз фурсат метавонед истифода бикунед. фурсати шумо ба анҷом расид. пайдо накардед. бе тахминан ном ягон шоир ё ки нависандаро бигӯед. шояд дуруст бошад тахмини шумо. шояд Садриддин Айнӣ бошад. яъне ба андешаи шумо? ба андешаи ман Садриддин Айнӣ. суханоне ки ин лаҳза мо шумо шунидем, ин суханон аз сардафтари адабиёти муосири тоҷик устод Садриддин Айнӣ мебошад. ҷавоб дуруст аст. бахши навбатии мо хеле ҳам ҷолиб аст ва чӣ гуна ки мо гуфта гузаштем дар боло, ин пешниҳоди суол ва шунидани ҷавоб аз ҷониби шумо аст. фикр мекунам ки суолҳо якам мантиқӣ ҳам ҳастанд. агар шумо хуб фикр бикунед, пас пайдо намудани ҷавоб на он қадар душвор аст. кадом ҳайвон аз вариантҳои овардашуда бузургтар аст? бори дигар такрор мекунам. кадом ҳайвон аз вариантҳои овардашуда бузургтар аст? а. хирс, варианти б. фил ва варианти сеюм кити кабуд. кити кабуд бошад. ани ба андешаи шумо?
Кити кабуд. кити кабуд. Агар ҷавоб нодуруст бошад? ҷавоби дуруст ин кити кабуд буд. ҷавоб дуруст буд. воқеан бахши навбатии мо ҷолиб аст ва мо мусиқиҳоро ба самъи шумо пешниҳод мекунем чун ҳамешагӣ ва ин бахши доимии барномаи авранг аст ва шумо бояд пайдо бикунед ки зери ин мусиқиҳо кадом сарояндагон суруд сароиданд. шарти бозӣ фаҳмо аст? фаҳмо аст? мусиқиҳои аввал ба иштирокчии таҳти рақами 1. марҳамат. хуб, шумо дар кадом як ансамбл фаъолият мекардед? Ансамбли фалак. ансамбли фалак. агар шумо дар кумитаи телевизион ва радио дар ансамбли фалак фаъолият карда бошед, пас фикр мекунам ки бояд шумо хуб дарк бикунед, бидонед ки ин мусиқӣ зери ин мусиқӣ ки суруд сароидааст. хуб, Устод Давлатманхол. ба нишаи шумо Устод Давлатманхол мебошад. ҷавобро иваз намекунед? Не. агар ҷавоб нодуруст бошад? Шояд дуруст бошад. шояд дуруст бошад ба нишаи шумо. Бале. ҷавоби дуруст ин Зафар Нозимов буд. ва шумо ҳоло як имконияти дигар доред. марҳамат, мусиқии дуюмро пешниҳод мекунем. хуб, Наёфтам. яъне пайдо накардед. Не. хуб, тахминан шояд як ҷавоб пешниҳод мекунем. Устод Нигина Раупова. Ба фикри ман ки ин суруд аз устод Нигина Раупова мебошад. Шодравон Нигина Раупова. яъне ба андешаи шумо Шодравон Нигина Бале. Раупова аст. ҳамин тавр? ҷавобатон дуруст аст. дар бахши навбатии мо метавонед давраи мактабхонии худро якам пеши назар оред. ман барои ғолибиятро ба даст овардан дар бахши навбатӣ ба шумо барор мехоҳам ва ёдрас мешавем ки бахши навбатии мо ин мутолиа намудани китоб аст. дар фурсати муайян ба шумо 30 сония фурсат медиҳем. шумо ин китобро мутолиа мекунед ва баъд аз он ки фурсати шумо ба анҷом мерасад, мо калимаҳои хондаи шуморо мешуморем. аз дил хоҳ саҳифае ки шумо интихоб мекунед. боз нагӯед ки не амин ровии ин саҳифаро интихоб кард, ман натавонистам хонда, пештар меоем. ба шумо 30 сония фурсат бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. хуб, дар 30 сония чӣ қадаре ки шумо мутолиа намудед? 1 2 3. саргузашти аҷибу рӯзгори Наҷиби Мардонӣ. бузургии таърихӣ дар тамоми давру замонҳо ва мулку маконҳо. маърази саодат, манбаи ибрат ва мактаби тарбияти ҳамагон буданду мебошанд ва дар ибтидои ҳазорҳо ҳам мардуми омиву ҳам адибони номӣ корномаи ҳаётӣ чунин фурсати шумо ба анҷом расид. калимаҳои мутолиа намудаи манижаи саборо мешуморем ки ба чанд адад мерасад. хуб, бинандагони азиз, манижаи сабо тавонистанд дар 30 сония ҳамагӣ 31 калимаро мутолиа кунанд. ин буд шумораи навбатии авранг ки бо иштироки қаҳрамонони барнома манижаи сабо пешниҳоди шумо гардид. фикр мекунам ки албатта он бахшҳое ки мо имрӯз омода кардем боиси қабули хотири шумо низ буд. то барномаи навбатӣ сарбаланд ва тансиҳат бошед. хайр.